Ezan-ki Allah. Маро гӯш кун. Ту беиҷозати ман чаро ба хонаи модарат рафтӣ? Аз кӣ пурсидӣ? Сеюм маротиба шуман ба ту гап мезанам ки беиҷозати ман аз дари хона набаро. Ассалому алайкум бародарои азиз. 3 нафар корманд дар кор аст. Барои як бародари тоҷик музди маошаш чоткаи бад аст, бе ягон фанду фреб аст. Ай ҳама муҳимаш ҷои хоб низ вуҷуд дорад. Суроға Санкт-Петербург аст, Ленинградский област аст, кафеи Самарқанд. Хуб, як нафар зан заготовщик дар кор аст, яъне картошка тоза мекунад, сабзӣ тоза мекунад, гӯшт реза мекунад. Хуб, як нафар дига шашликпаз дар кор аст, як нафар дига шаурмапаз дар кор аст. Ягон фанду фреб нафаре ки мо реклама мекардем вуҷуд надорад. ҷои хоб 100% ҳаста, шароити коритонам низ ба талабот 100% ҷавобгӯ аст. Дар бораи музди маош агар ки хоҳед ки пурратар фаҳмед, ба рақамҳое ки дар зер гузоштагӣ ҳастем занг мезанед, худатон мустақилона бо ҳамин бародари тоҷик суҳбат мекунед. Фақат як хоҳиши дигар ҳамин аст ки якдигарро бояд дар моҳи шарифи Рамазон фанду фреб накунем. Чиста барои нафарҳое ки кор мекунанд, ин реклама барои ҳамоҳо аст. хоҳиш мекунам занг занед, соҳиби ҷои кор шавед. Маро гӯш кун. Агар як мароти дигар мебинам беиҷозати ман аз дари хона берун мешавӣ, медонам ки ба ту чӣ кор кунам. Маро гӯш кун. Модару падарат як бор туро гап намезанад ки шавҳаратро пурсида омадӣ ё наомадӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Сабти роликҳои кӯтоҳ ҳастем. Ин танҳо як ҳолати рафти навор буд. Умедворам ки шумо лайку комментарию подписатсияро фаромӯш намесозед, дастгириро низ ҳамчунин. Дар ин ҷо қарор дорад актрисаи ба зинаҳои санъат қадам мемондагӣ ва мехоҳад ки пешраф кунад. Бону Дилноза, ягон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи пешравиҳое ки мекунем танҳо барои шумо ҳастанд. Дар комментария навистанро ва инчунин лайкро фаромӯш накунед. ҳама ин видео роликҳои мо танҳо барои шумо ҳаст, тамошобинони азиз. Ва ин ҷо қарор дорад бародари азизи мо дехонбача бераҳмаш. як нуқта бас аст. аллакай фаҳмид мард. Фаҳмидам. салом арз мекунем ба ҳамаи шумо бинандагони сомонаи YouTube, Instagram, TikTok ҳар чизе ки бошад. ба ҳаматон салом. худо хоҳад беҳтарин роликҳо дар пеш аст. Фақат интизор бошеду тамошо кунед. муваффақият. ин ҷо қарор дорад актрисаи беҳтарини мо Суманча Қаншаданат ва Лоиқҷон ва нафаре ки ҳама чизи моро сабт карда дар ролҳои бераҳмӣ бозӣ мекунад ба шумо нишон метем. Бародари азизи мо Бадриддин Холов. ягон чӣ гуфтанӣ нестӣ? чӣ гуфтанем бародаро, ҳар нафаре ки тамошо мекунед ҳамин наворора қадр мекунед. агар ки бухоҳед ки ҳамхеле роликҳои тарбиявию беҳтарин дар сатҳи олӣ пешкаштон гардад, фаромӯш накунед ҳатман дастгирӣ мекунед. лайк, дар коммент як сухани хуб ва подписатсия дар каналро фаромӯш намекунед. зинда бошӣ Бадикҷон. беҳуда нагуфтам ки дехонбача бераҳмуш айни сиёнка ба гап мезанад.